ПСЖ Барселонаро аз Лигаи Чемпионҳо паронд. ҳисоби умеду дидор 5-2ро ташкил кард. Аммо мухлисони Барса ба монанди шикастҳои қаблии Барселона аз Рома, Ливерпул ва Бавария маъюс намешаванд, зеро акнун онҳо як оптимистро доранд ки номаш Лапорта мебошад. Бале, Барселона соҳиби президенти нав гашт ва албатта нақшаҳои нав низ дар пешанд. имрӯз мо дар бораи нақшаҳои ояндаи Барселона барои шумо қисса мекунем. ҳаёти Барселона чӣ гуна хоҳад буд ё не? Нақшаи Лапорта барои Барселона чӣ гуна хоҳад шуд, зеро маъз аз ҳамин чиз рафтану мондани Месси дар даста вобастагии сахт дорад. дӯстон, пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Adinxbet мебошад. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. барои бозам ҷолибтар гузарондани бозиҳо дӯстони мо аз 1x барои ҳар як иштирокчиёни нав то ҳаҷми $100 бонус медиҳанд, албатта ки бо промокоди BARSATG. регистратсия кардан осон аст. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. мо сараввал хостем ҳаятро тартиб диҳем, вале фаҳмидем ки ин саҳлу сода нест. айни замон се сценария мавҷуд аст: сценарияи орзуҳо, сценарияи реалӣ ва нобоварона. ана ҳамин се сценарияро дар ин ҷо мавриди таҳлил қарор медиҳем. шурӯъ мекунем аз сценарияи баъд. қарзи Барселона бештар аз 1 миллиард евро ташкил мекунад. Лапорта метавонад роҳи осони амалӣ намудани ин нақшаро роҳандозӣ намояд. барои мисол овардани топ бозингарон, аммо на бозингароне ки ҳамаи дастҳои олам мехоҳанд ки онҳо дар ҳаяташон бошанд. бо эҳтимоли зиёд инҳо Гарсия, Жоржино Вейналдум ва Мемфис Депай мебошанд. ҳамаи ин бозингаронро ҳанӯз тобистони гузашта Куман хостори ба даста овардан буд. Гарсия ин ояндаи Барселона ва мунтахаби Испания мебошад, аммо Вейналдум ва Депай чандон варианти дуруст нест, зеро кори онҳоро дар Барса чанд нафар метавонад иҷро кунад. аз назари мухлисони ин дугона метавонад ба пешрафти футболи ҷавонон мисли Пуч, Мориба ва Педри монеа шавад. Депай метавонад мавқеи Ансу Фатиро дар даста танг кунад. пас чӣ лозим аст Депай вақте ки дар Барселона Фати аст? ба ҳамин тартиб ягона довталаби мувофиқ дар ин сценария ин овардани Гарсия мебошад. мо 100% боварӣ дорем ки чанд бозингар фурӯхта мешавад. Тодибо, Умтити, Каутино, Брейтвет ва Пианиш аз нафароне мебошанд ки бо гумони ғолиб Барселонаро тарк мекунанд. пас дар чунин вазъият ҳаяти аввалин чунин хоҳад буд: Тер Штеген, Роберто ё Дест, Пике ё Гарсия, Араухо Алба, Бускетс Де Йонг, Вейналдум ё Педри Месси, Ансу Фати ё Депай, Дембеле ё Гризман. акнун мегузарем ба сценарияи дуюм. бозам аз он оғоз мекунем ки пул нест, аммо кай чунин мушкилот Лапортаро манъ карда буд. соли 2003 низу ба Барселона омад ки мушкилоти пулӣ дошт. пеш аз ҳама президенти нав чӣ кор мекунад? албатта пул мекубад ва ҳам сарпарастони навро барои маблағгузорӣ ҷалб месозад ва албатта маоши бозингаронро кам мекунад ва ин ҷо Месси ҳам истисно нест. албатта ин корро Лапорта барои беҳбудии вазъияти Барселона мекунад ки то бозингарони навро ба даста биёрад. акнун рӯйхати онҳоеро ки метавонанд ба фурӯш гузошта шаванд тартиб медиҳем. бозам Нето, Тодибо, Умтити, Фирпо, Пианиш, Каутино ва Брейтвет довталабони асосӣ барои рафтан аз даста ба шумор мераванд ва бо ҷои онҳо бозингарони нав ба даста меоянд. худо кунад ки аз фурӯши ин бачаҳо 80-100 миллион кор карда шавад. ки ба ҷои онҳо меояд? Лапорта роҳбари оқил аст ва ӯ дар ин чунин вазъият ба ламасияи мактаби варзишии Барселона такя хоҳад кард, зеро чанд мавқеъро шогирдони ҳамин мактаб метавонанд маҳкам кунанд. дарвозабон Иньяка Пеня, Араухо ва Гарсия дар хати дифоъ ба Пике ва Лангле кӯмак мекунанд. Алехандро Валде ҷойгузини Алба мешавад. Пуч, Алиния ва Мориба хати нимувзиятро пур мекунад. Кальядо, Конрад ва Анхел Аларкон сегонаи ҳуҷумро ташкил хоҳанд кард, аммо ба як тарбиятгирандагони мактаби худӣ вазифаҳои бузургро иҷро кардан мушкил аст. харидҳои нав мешаванд ва бозам Гарсия лозим мешавад. барои тақвият ёфтани хати ҳуҷум эҳтимоли овардани Серхио Агуеро пайдо мешавад, аммо бозам чизе намерасад. ба назари мо бояд Барселона Тиаго Алкантараро ба хона баргардонад. ӯ метавонад дар минтақаи такягоҳӣ Серхио Бускетсро иваз кунад. дар чунин вазъият ҳаяти аввалияи даста чунин хоҳад шуд: Тер Штеген, Дест ё Роберто, Пике ё Гарсия, Араухо Алба ё Миранда, Тиаго ё Бускетс, Де Йонг, Педри ё Пуч, Месси, Гризман ё Агуеро, Ансу Фати ё Дембеле. сармураббӣ Куман. албатта ҳаят чандон бад нест, аммо бозам чизе намерасад ки то Месси наравад. акнун мо ба сценарияи орзу назар мекунем. шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. ҳама ин бемориҳоро
бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азия Маркет барои давои ҳамаи ин дардҳо дороҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин дороҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунанд. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. Орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед. Жоан Лапорта беҳтарин президенти ҳама давру замонҳои Барселона дониста мешавад ва ӯ барои он баргаштааст ки бозам Барселонаро беҳтарин клуби олам созад. Барои ин бояд орзу карду амал намуд. ёд доред ки ӯ пеш аз интихобаш ба симати президентӣ гуфта буд ки имконоте дорад ки мехоҳад онро ба тариқи гуногун истифода кунад. ӯ бо ин гуфта трансферҳои калонро дар назар дошт. Албатта Барселона дастаи бузург аст ва дар ин ҷо бояд нақшаҳои бузургро амалӣ кард. Бояд аз Куман оғоз кард. Албатта ӯ мураббии бад нест ва ҳам кори зиёдиро дар Барселона анҷом кардааст, аммо чанд нобарориро ӯ пушти сар кард. Мағлубият аз Ювентус бо ҳисоби 3-0 ва 4-1 аз ПСЖ аз ин қабиланд. Албатта ғолибият бар Севиляро метавон ба ҳисоби пирӯзиҳои ӯ навишт, аммо Севиляро дастаи бузург гуфтан душвор аст. Куман имкони ба даст овардани ҷоми Испанияро дорад, зеро гирифтани Ла Лига хеле мушкил аст, чунки Атлетико дар гумон аст ки онро аз даст диҳад. Ҳама медонанд ки Куман ин варианти муваққатӣ аст ва ҳадафи асосӣ ин баргаштани Хави ба даста мебошад. Хави бо ақлтарин бозингари сайёра дониста мешавад. Алсаади Хави ҷоизаҳоро пай ҳам мегирад. Хави бозии дастаи худро дар сатҳи баланд бароварда, суханҳои рӯбаландкунандаи ӯ ба даста рӯи дигар мебахшанд. Лапорта метавонад Куманро моҳи июл аз даста гирифта Хавиро ба ин курсӣ биёрад. Ин ҷо таваккалкорӣ нест. Ба гуфти бозингари Алсад Санти Казорла, Хави аллакай омодааст ки Барселонаро сарварӣ кунад. Мутахассиси испанӣ сиёсати ҷавон кардани дастаро ки ҳадафи асосии Лапорта мебошад идома медиҳад. Ин ҷо бозам фактори Месси нақш мебозад, чунки Хави ва Месси бо ҳам хело муносибати дӯстона доранд. Акнун тасаввур кунед ки Хави сармураббӣ аст. Дар чунин ҳолат чанд нафар дастаро тарк мекунад. Масалан, Нето, Тодибо, Миранда, Серхио Роберто, Лангле, Умтити, Фирпо, Пианич, Каутиньо, Аленья, Брейтвейт ва Гризман ки намовақт ба майдон мебарояд. Дар ин ҷо аз фурӯши ин бозингарон шартан 150 миллионро метавон ба даст овард. Инчунин вазъияти иқтисодӣ низ аз ҳисоби шартномаҳои калон хуб мешавад. Гризман 46 миллион дар як сол даромад дорад. Умтити 12 миллион, Серхио Роберто 10 миллион, Пианич ва Каутиньо 8 миллион. Ин бачаҳо мераванд ва ҷои онҳо Давид Алаба ва Эрлинг Холланд меоянд. Ду моҳии калони дарёи трансферӣ ки Лапорта мехоҳад ба шаст биёрад. Алаба 12 миллион дар як сол талаб дорад, аммо ӯ бепул ба даст меояд. Вале барои Холланд мебояд 100 миллион пардохт кард. 75 миллион барои Боруссия ва боз 25 миллион дигар барои агенташ ки падари ӯст. Аммо Эрлинг ба ин пул сазовор аст. Акнун ба рӯйхати сценарияи орзу метавон назар кард. Эрик Гарсия, Алаба, Тиаго Алкантара, Холланд ва Агуероро метавон зам кард. Акнун ин ҳаятро тартиб медиҳем. Тер Штеген, Дест ё Мингеса, Араухо ё Пике, Алаба Гарсия, Алба ё Балде, Тиаго ё Бускетс, Де Йонг ё Пуч, Педри ё Мориба, Месси, Холланд ё Агуеро, Фати ё Дембеле. Шуморо намедонам, ба назари мо ин ҳаят ҳамон ҳаяте аст ки бо он Лигаи Чемпионҳоро ба даст овардан мумкин аст ва ана ин ҳамон ҳаяте аст ки ҳатман Месси дар он бозӣ кардан мехоҳад. ба ҳамин таом дӯстон, лайки қиматбои худро аз ёд набарорем ва ҳатман дар канали Барса ТЖ обуна шавед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.